донишгоҳи миллии тоҷикистон бо нуфузтарин пойгоҳи илмию таълимӣ дастпарварони ин боргоҳи илму маърифат дар рушду пешрафти тоҷикистон саҳми арзанда доранд. донишгоҳи миллии тоҷикистон дорои 19 факултет, 126 кафедра, институти илмӣ таҳқиқотӣ, литсеи равияи табиию риёзӣ, китобхонаҳои муосир, донишкадаи такмили ихтисоси омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, донишкадаи таълимию фарҳангии Конфутсий, озмоишгоҳҳои муосири таълимию таҳқиқотӣ, марказҳои интернетӣ ва забономӯзӣ, синфхонаҳои компютерӣ, кабинетҳои лингафонӣ, 3 пойгоҳи таҷрибаомӯзӣ, бунгоҳи тиббӣ, клиникаи ҳуқуқӣ, маҷмӯаи бузурги варзишӣ ва майдончаи футболу волейбол мебошад. донишгоҳ дорои хобгоҳҳои замонавӣ барои донишҷӯён, магистрантон, докторантон ва омӯзгорони ватанию хориҷӣ мебошад. дар донишгоҳ наздик ба 23 000 нафар донишҷӯ дар дараҷаҳои академии бакалавр, мутахассис ва магистратура бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. академикҳоу профессорон ва омӯзгорони дорои дараҷа ва унвонҳои илмӣ ба донишҷӯён донишу таҷриба меомӯзонанд. пойгоҳҳои таълимию таҷрибавии донишгоҳ дар мавзеъҳои зебоманзари ромид, деҳаҳои зиде ва такоби ноҳияи варзоб барои таҷрибаомӯзӣ ва тақвияти касбомӯзӣ. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо мақсади шиносоӣ пайдо намудан бо корномаҳои беназири пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, маркази илмӣ таҳқиқотӣ ва осорхонаи пешвои миллат фаъолият мекунад. ҳамкориҳои устувори донишгоҳи миллии тоҷикистон бо зиёда аз 300 муассисаи илмию таълимии кишварҳои тараққикардаи ҷаҳон, табодули таҷриба дар заминаи усули муосири илмомӯзӣ дар дохил ва хориҷи кишвар, вобаста ба талаботи бозори меҳнат, чанде аз ихтисосҳои донишгоҳ аз аккредитатсияи байналмилалии агентии мустақили аккредитатсия ва рейтинг гузашта соҳиби шаҳодатнома гардидааст. донишгоҳи миллии тоҷикистон шароити муосири илмомӯзӣ, кафолати рушди зеҳнӣ ва пешбурди фаъолияти назаррас дар соҳаҳои афзалиятнок. интихоби ман донишгоҳи миллии тоҷикистон.